салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик ба хусус ҳаводорони бозиҳои дастаҳои лига якуми чемпионати Тоҷикистон аз даври панҷуми рақобатҳои лига якум ҳарф мезанем. Бо мо бошед. оғоз мекунем аз оне ки лигаи футболии кишвар футболбоз ва мураббии беҳтарини моҳи гузаштаро миёни дастаҳои лигаи якум муайян сохт. футболбози беҳтарини моҳи май миёни дастаҳои лига якум бозигари дастаи Регар Тадас Шерзод Маҳмадиев гардид ки ӯ пайҳам дар се даври рақобатҳо муқобили дастаҳои Исфара, Динамо ва Ҳулбук ҳамчун беҳтарин футболбоз муайян гардида буд. ҳаминак ҷоизаи беҳтарин футболбози моҳи гузаштаи чемпионатро соҳиб гардид. дар ин росто ҷоизаи беҳтарин мураббии моҳро сармураббии дастаи ҳосилоти Фархор Раҳматулло Фузайлов соҳиб шуд ки ҳоли ҳозир дастаи ӯ дар қатори Регар Тадас лидерии ҷадвали чемпионатро бар уҳда дорад. бозии аввали даври панҷуми рақобатҳои лигаи якуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни ду дастаи шимоли кишвар пахтакори Ҷаббор Расулов ва Равшани Зафаробод баргузор гардид. онҳое ки ба лигаи якум таваҷҷӯҳ доранд медонанд ки ҳоло ин дастаҳо дар эстафедаи чемпионӣ чӣ ҳолу чӣ аҳвол доранд. дастаи Равшан аз аввал дар чоргонаи ҷадвал қарор дошт ва то ҳол мавқеи худро устувор нигоҳ медорад. танҳо як бохту як мусовӣ онҳоро аз дастаҳои муддаӣ поёнтар нишон медиҳад ва агар ба ҳамин суръат бозиҳои дастаро баро монанд мутмаинам ки мавсими оянда ин даста дар лигаи олӣ фаъолият мебарад, чун аллакай бозиҳои мушкили даври аввалро паси сар кард ва рақибони болоии ҷадвалаш бозиҳои мушкилеро интизор ҳастанд. дастаи пахтакор бошад ҳамчун дастаи миёнаҳол ба арсаи рақобатҳо ворид гардиду ҳоло кам кам ба мавқеи аутсайдерҳо наздик мешавад. ҳамин бозӣ рақобате буд ки дастаҳои мазкур имкон доштанд то дар ҷадвал мавқеъҳои худро тағйир бидиҳанд. аммо чӣ шуд? бозиҳои даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лига якум низ баргузор шуданд. ин марҳилаи мусобиқа ду дастаи вилояти Суғд Равшани Зафаробод ва пахтакори Ҷаббор Расуловро ба ҳам овард. дар ин ҷуфт дастаи Равшан муддаӣ барои пирӯзӣ маҳсуб мешуд, зеро дар чаҳор бозии анҷомдодааш танҳо як бохт дорад ва он ҳам аз дастаи ҳосилот шикаст хӯрд ки дастаи ноҳияи Фархор бо тими Регар Тадас садрнишини ҷадвали умумӣ маҳсуб мешаванд. бозигарони дастаи Равшан аз ибтидо то ба анҷоми вохӯрӣ барои пирӯзӣ муборизаи шадид бурданд. аммо дар ин вохӯрӣ дастаи пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов назар ба бозиҳои қаблияш дар қисмати дифоъ бештар таваҷҷӯҳ кард, нагузошт то футболбозони Равшан мақсаду маромҳои худро дар ҷараёни вохӯрӣ амалӣ созанд. 90 дақиқаи рақобат миёни дастаҳои футболи Равшан ва пахтакор ғолибро муайян карда натавонист. дастаи Равшани Зафаробод дар даври нахустини чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ аз ҳосилот шикаст хӯрда буду тамом. дигар дар се бозии боқимонда пирӯзӣ ба даст оварда буд. бояд гуфт ки дар ин бозӣ маҳорати инфиродии хати ҳуҷуми дастаи Равшан каме форихболӣ кард, зеро борҳо имконияти мусоиди голзанӣ пеш омада буд ва онҳо метавонистанд хати дарвозаи дастаи пахтакорро рах накунанд, вале тамоми бозигузорӣ ва комбинатсияҳои зеборо нафаре пайдо нашуд ки ба гол табдил бидиҳад. хулас бозингарони хати ҳуҷуми дастаи Равшан дар ин дидор натавонистанд хати дарвозаи рақибонро рах насозанд. ҳамзамон барои футболбозони ин дастаи ноҳияи Зафаробод аввалин натиҷаи мусовӣ низ ба қайд гирифта шуд. чаҳор бозии анҷомдода нишон дод ки дастаи пахтакор дар қисмати дифоъ каме заиф бозӣ мекунад. ҳамин буд ки аз дастаи ҳосилот ин тими футболи ноҳияи Ҷаббор Расулов 5 голи беҷавоб сар дод. дар аксар вохӯриҳо ин даста ба дарвозааш гол сар медод. ҳаминак ин аввалин дидоре буд ки пахтакор ба дарвозааш гол сар надод ва натиҷаи мусовӣ ба қайд гирифта шуд. дастаи пахтакор чун тими дигари лигаи якум сарои камари ноҳияи 5 ду дастаи маҳсуб мешаванд ки дар 5 бозии анҷомдодаашон ҳанӯз шаҳди ғалабаро начашидаанд. дастаи пахтакор дар 5 бозии анҷомдодааш 3 натиҷаи мусовӣ 2 бохтро ба қайд гирифтааст. умедворем ки ин тими футбол дар идомаи мавсим бозии худро беҳтар мекунад ва ба натиҷаҳои назаррас низ ноил мешавад. аммо аз дастаи Равшани Зафаробод бошад умедҳо бештар аст. ин тими футбол имкон дорад ки бо дастаҳои пешсафи ҷадвали умумӣ ба мисли Регар Тадас, Ҳосилот, Ҳулбук муқобилияти шадид нишон бидиҳад ва мақомҳои ифтихории ҷадвалро ишғол намояд. мавриди зикр аст ки дар даври шашуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи якум ки
дастаи равшан бо садрнишини ҷадвали умумии чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи олӣ Регар Тадази шаҳри Турсунзода дар майдони худ рақобат мекунад. пахтакор бошад дар майдони худ дастаи ишғолкунандаи таҳхонаи ҷадвал Сарои Камари ноҳияи 5-ро қабул мекунад. вохӯрии миёни дастаҳои футболи пахтакор ва Сарои Камар бошад рӯзи 6 июн баргузор мешавад. аз ҳама бозии ҳангомаофари даври панҷуми мусобиқаи мазкур ин дидори дастаҳои ҳулбуки восе ва ваҳдати шаҳри ваҳдат буд. аз аввал маълум буд ки ин бозӣ ба қавли принсипиалӣ саҳлу сода сипарӣ намешавад. ин буд ки дар рафти бозӣ мо шоҳиди танишҳои лафзӣ ва ҳатто даст ба гиребонгирии футболбозону доварони майдон гардидем. драмаи футболии рақобати мазкур дар он буд ки футболбозони дастаи ҳулбук ба сифати дастгирӣ ба хотири осеби ҷиддӣ гирифтани ҳамдастаашон Амирҷон Алихонов дар вақти тамрин ҳамагон пироҳани ӯро ба бар карда вориди майдон шуданд. яке аз дурахшҳои ситораи нав дар футболи тоҷик ин маҳорати волои футболбози дастаи ҳулбук Гурез Аслонов мебошад ки ҳоли ҳозир дар 5 даври чемпионат ба задани 5 гол даст ёфтааст ва дар ин бозӣ маҳорати олии голзании худро бори дигар истифода бурд. аз ин рӯ онҳоро мебоист ҳам барои мавқеи сазовор дар ҷадвал ва ҳам ба хотири болидароҳӣ ва дастгирии ҳамдастаашон ҷонфидоӣ мекарданд. ин буд ки дар рафти бозӣ мо шоҳиди нофаҳмӣ ва ҳам ҷанҷолу кашмакашиҳои футболбозону доварон гардидем. хулас як бозигари ваҳдат бо исми Фаридун Нарзуллоев эҳсосоти худро идора карда натавонисту бар сари довар мушт кашид. ин амали ӯ ба ҳаёти футболии ин футболбоз доғи сиёҳеро зам кард ва ӯро муддати 1 сол аз футбол дуру маблағи 1250 сомонӣ ҷарима карданд ки ҳамкорам шаҳри бештар дорад. дар варзишгоҳи марказии шаҳри Куло бозии даври панҷум байни дастаҳои ҳулбук ва ваъдат баргузор карда шуд. бояд қайд карда шавад ки дастаи ҳулбук бозии мазкурро дар шаҳри Куло баргузор кард. бозӣ бо чунин ҳамлаи дастаи ваъдат оғоз шуд, вале он ҳуҷум бенатиҷа ба итмом расид. пас он ҳамлаи дастаи ҳулбукро мебинем сабзпӯшон ки бо пиронҳои сабз дар рафти ҳамин рақобат маъз футболбозони дастаи ҳулбук буданд. кӯшишҳои зиёд карданд. инҷо зарба ба тарафи дарвоза ба чашм мерасад ки туп паҳлутар аз дарвоза берун аз майдон мешавад. имконият хеле хуб буд агар бозигари дастаи ҳулбук инҷо диққатро бештар ба дарвоза мекард, имконияти хуби голзанӣ фароҳам меомад. баъдан бозам як фурсати беҳтарини голзанӣ инҷо пайдо мешавад. бозам партофт аз канори майдон ба дохили ҷаримагоҳ равон карда шуд ва мутаваҷҷеҳ шавед ки чӣ гуна вазъияти хавфнок ба миён меояд. аз нигоҳи аввал чунон ба назар расид ки туп вориди дарвоза мешавад, вале пас он чӣ гунае ки маълум шуд ин танҳо фиреби чашм буд ва туп ба дарвоза ворид нагардид. баъдан имконияти беҳтарини голзанӣ барои бозигарони дастаи ваъдат фароҳам омад баъд аз иштибоҳи дифогарони дастаи ҳулбук, вале дарвозабон хелеам хуб ҳунарнамоӣ кард ва тавонист зарбаи задаи бозигари дастаи ваъдатро бартараф созад. бозам як ҳуҷуми дигари бозигарони ҳулбукро мебинем ки тавассути марказ ҷараён гирифт. баъдан як партофт ба наздикии ҷаримагоҳ ва аз он ҷо як зарбаи хелеам қавӣ ба тарафи дарвоза зада мешавад ки ин зарба ҳам боз бенатиҷа ба итмом мерасад. вазъият хелеам хавфнок буд ва чунин ҳолатҳо дар назди дарвозаи дастаи ваъдат хеле зиёд буданд аз оғози рақобат. дар ниҳояти кор яке аз чунин ҳуҷумҳо бо гол анҷом меёбад. ин дақиқаи 26 майдондорӣ буд ки зарҳалшо Акрамов зарба мезанад ки зарбаи задаи ӯ ба дарвоза ворид мешаваду дарвозабонам метавон гуфт ки то нӯза инҷо иштибоҳ кард, чунки зарбае буд ки метавонист аз удаён барояд, вале баъд аз он ки туп ба дасти дарвозабон расид ба дарвоза ворид шуд. фурсати ин ҳолатро ба тарзи дигар анҷом додан ҳам буд, вале тавре мушоҳида кардем дар санаи такрор дарвозабон иштибоҳ ҳам кард. аз ҳамин лиҳоз туп ба дарвоза ворид шуд, вагарна ҳисоб 0-0 боқӣ мемонд. бозам як ҳамлаи дигари бозигарони дастаи ҳулбукро мутаваҷҷеҳ мешавем ки имконияти хуби голзанӣ бозам ба миён меояд ва чунин фурсатҳо албатта дар рафти рақобат хеле зиёд буданд ва мушоҳида кунед ки баъд аз 3 дақиқаи голи аввал чуна голи зеборо ба самар мерасонад Зайнулло Мирзо Абдуллоев. бозам як бозигари бо маҳорати дастаи ҳулбук ки бисёрам зарбаи дақиқ мезанад берун аз ҷаримагоҳ ки туп ба дарвоза ворид мешавад. мустақиман мутаваҷҷеҳ шавед баъд аз иштибоҳ чӣ гуна тӯбро қабул
мекунад ва чӣ гуна зарба мезанад. Рақами 7 дастаи Ҳулбук рост ба гӯшаи болои дарвоза меравад туп ва ҳисоби бозӣ афзун мешавад ба нафи футболбозони дастаи Ҳулбук. бозам як фурсати дигар, бозам сабзпӯшон дар ҳуҷум қарор доранд. ирсоли навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ, вазъияти хуби зарбазанӣ пайдо мешавад. ирсол ба қиб ва берун аз ҷаримагоҳ зарба зада мешавад ки ин навбат зарба паълутар аз дарвоза берун аз майдон мешавад. бозам имконияти дигар барои бозигарони дастаи Ҳулбук. онҳо бозам ба задани як голи дигар мушарраф шуданд ва ин навбат бошад капитани дастаи Ҳулбук Самариддин Расулов тӯбро ба дарвоза ворид кард. Ин дақиқаи 44-уми майдондорӣ буд ки ҳисоб 3-0 шуд бо чунин зарбаи бисёрам нишонраси капитани дастаи Ҳулбук. 3-0 дар нимаи аввали рақобат ин ҳисоби хеле ҷиддӣ буд. аз ҳамин лиҳоз кӯшиши бозигарони дастаи ваъдати шаҳри ваъдат бояд бештар мешуд ва дар қисми аввали рақобат онҳо ба ҳуҷум гузаштанд ки ин ҳолат бо гол анҷом ёфт. аслан ҳолате буд ки ба тарзи дигарам агар бозӣ мекард дарвозабон тӯбро гирифтан метавонист. Нарзуллои Фаридун аз канор бо мақсади партов кардан тӯбро равон кард ба дохили ҷаримагоҳ ки дарвозабон инҷо иштибоҳ кард ва дарвозабони дастаи Ҳулбук Шоҳин Ҷалилов иштибоҳ кард ва тӯб ба дарвоза албатта ворид шуд. мутаваҷҷеҳ шавед ки аз канор партов карда шуд. чунин ҳолатҳоро бояд дарвозабон албатта бартараф созад. пас он дар идома бозам як ҳуҷуми дигар ба чашм расид. бозам дар қисми аввали рақобат ин ҳуҷум албатта ба чашм расид ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки дар наздикии ҷаримагоҳ берун аз ҷаримагоҳ қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. зарба ба тарафи дарвоза ва инҷо дарвозабон хеле ӯлӣ бозӣ мекунад. ҳарчанд дар ҳолати аввал ӯ иштибоҳ кард, аммо дар навбати дигар хеле ҳам хуб бозӣ карду дарвозаи худро аз гол эмин нигоҳ доштан тавонист. мутаваҷҷеҳ шавед ки чӣ тавр Шоҳин Ҷалилов ҷайши хеле хубро иҷро кард ва зарбаи задаи футболбози дастаи ваъдатро рафт кардан тавонист. нимаи аввал бо ҳамин ҳисоб бо ҳисоби 3-1 ба этмом расид. қисми дуввум бозам ба ҳуҷумҳои паёпаи дастаи Ҳулбук оғоз шуд ва бубинед ки яке аз нахустин ҳуҷумҳо ба тарафи дарвозаи дастаи ваъдат бо чӣ анҷом меёбад. партофт ба дохили ҷаримагоҳ ки бозам як имконияти дигар фароҳам меояд. пас он бошад имконият барои бозигарони дастаи ваъдат фароҳам меояд. зарба ба тарафи дарвоза аз дохили ҷаримагоҳ зада мешавад. чунин зарбаҳо дар бисёре аз ҳолатҳо бо гол анҷом меёбанд, вале бозигари дастаи ваъдат инҷо ба иштибоҳи дағал рӯ дод ва натавонист тӯбро ба дарвоза ворид бисозад. пас он як имконияти дигар бозам берун аз ҷаримагоҳ қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. як зарбаи дигар ба тарафи дарвоза, вале ин навбат зарба то мустақим ба дарвоза ҳам набуд. зарба боло аз дарвоза берун аз майдон шуд. ҳамлаи навбати дастаи Ҳулбук. дар ҳар ҳолат мушоҳида мекунем ки бозигарони дастаи Ҳулбук ҳунар ва маҳорати инфиродӣ хубтар доранд. як ба як онҳо аз рақибони худ хеле хуб гузашта метавонанд. зарба ба тарафи дарвоза зада мешавад ки онро дарвозабони дастаи ваъдат бартараф кард. дар мавқеи дуруст қарор гирифту дар бартараф кардани ин ҳолат мушкилӣ накашид. ҳамлаи дастаи ваъдат партофт ба дохили ҷаримагоҳ. дифогарон тавонистанд ҳолати мазкурро хеле хуб пайхас кунанд ва онро бартараф созанд. ҳуҷуми ҷавобии дастаи Ҳулбук бозам бо маҳорати инфиродӣ бозигари ин тим партов ба дохили ҷаримагоҳ равон месозад ва тӯб ба дарвоза ворид мегардад. дар дақиқаи 68-уми бозӣ футболбози дастаи инҷо албатта дар дақиқаи 67 сараввал Гурез Аслонов тӯбро ба дарвоза ворид кард. мутаваҷҷеҳ шавед ки маз Гурез Аслонов зарба зад ки зарбаи задаи ӯ ба дарвоза ворид мешавад ва ҳисоби дидор бозам афзунтар мешавад ба нафи бозигарони дастаи Ҳулбук, яъне мизбонон инҷо ба задани гол даст ёфтанд. баъд аз ҳамин ҳолат ки бо гол анҷом ёфт, як ҳолати бисёрам мудҳиш рух дод дар майдон. низову хархаша байни футболбозон ва ҳамчунин бо довар
рух дод. Ин дар дақиқаи 68-уми бозӣ буд ки довари бозӣ корти сурх нишон дод. Баъдан як ҳамлаи дигари бозгарони дастаи ҳулбук, инҷо зарба ба тарафи дарвоза, дарвозабон онро бартараф карда метавонад. футболбозони ваъдат ба ҳуҷум мегузаранд. қоидаи бозӣ инҷо вайрон мегардад. бар муқобили футболбози дастаи ваъдат ва довари бозӣ ба нуқтаи зарбаи 11 метра ишора мекунад. вале дарвозабон дар мавқеи худ устувор буд ва баъд аз зарба Шоҳин Ҷалилов, дарвозабони дастаи ҳулбук, тавонист ҳолати мазкурро бартараф созад. ҳисоби рақобат то ҳамин пеналти 4-1 буд ва баъд аз пеналти ҳам 4-1 боқӣ монд, чунки дарвозабон хеле олӣ бозӣ кард ба ҳамон тарафе ҷайд ки тӯб ба ҳамон самт равон карда шуд ва нагузошт то тӯб ба дарвоза ворид гардад. Бозгарони ваъдат метавонистанд ба бозӣ баргарданд баъд аз ҳамин ҳолат, вале чунин нашуд ва бозӣ бо натиҷаи 4-1 ба нафи дастаи ҳулбук ба анҷом расид. як бозӣ бо хулосаи Федератсияи футболи Тоҷикистон майдони мо банд буд. Мо ин бозиро бо дастаи ваҳдат дар майдони равшани клуб ки дар лигаи олӣ баромад мекунад гузаронидем ва ман таъкид карда будам ба шогирдони худ аз аввали бозӣ ба ҳуҷум гузаранд, гарчанде ки дастаи ваҳдатам баробари мо гӯем 7 хол дошт. Мо мехостем онҳоро аз онҳо гузарем дар гӯем ки дар чемпионати Тоҷикистон ва он чӣ ки мо аз шогирдони худ хоста будем, он иҷро шуд. аллакай мо тавонистем ки дар қисми аввал ба пеш бароем ва ҳамин ғолибияти худро то охир нигоҳ доштем ва ба 4 голи задаи мо ҳариф тавонист ки бо 1 гол ҷавоб диҳад. бинобар ҳамин сабабе ки мо бо сабабҳое ки даста гӯем дар бозӣ гузашта бо дар ҷоми Тоҷикистон дастаи Динаморо бо ҳисоби 3-1 дар сафар мо мағлуб карда будем. аллакай мо ба омӯхтани дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдат оғоз карда будем ва тавонистем ки ин 4-5 рӯзе ки муҳлати тайёрӣ доштем, нағз тайёрӣ бинем ва чӣ хеле ки шумо дидед самараи онро имрӯз бо ҳисоби 4-1 дастаи мо ғолиби ин бозӣ шуд. ба ҳама бозингарон, мухлисони дастаи ҳулбук, роҳбарияти дастаи ҳулбуки восе табрикоти худро мерасонам. мо дар ин бозӣ ваъдат хеле тайёрӣ нағз дида будем. мураббӣ бо мо хеле кор карда буд. мо ай аввали бозӣ ай мо буд. бачаҳо макаса коллектив бозӣ кардем, хуб бозӣ кардем. бисёр моментҳо дар мо буд. мо ба охир ба ғолибият ноиб гардем. ман дар ин бозӣ хеле хушҳолам ки хурсандам ки 3 очкоро ба даст овардем. ман дар оянда ҳаракат мекунам ки шумораи голонамро бисёртар кунам, ин нағз бозӣ кунам. дастаи моҳир баъди интиқодҳои зиёди мухлисонаш ҳаминак як нав ба худ омад ва муқобили дастаҳои ба қавле ҷиддии ҷадвал зиддияти арзанда нишон медиҳад. гуфтаниам ки муқобили дастаҳои миёнаҳол ва сустарини ҷадвал бачаҳои моҳир куҷо хоб буданд ки ақаллан чанд имтиёз мегирифтанд. дар бозиҳои ҷоми Тоҷикистон дастаи моҳир барқчиро шикаст доду ҳуқуқи рақобат бо дастаҳои лигаи олиро дар ҷоми Тоҷикистон пайдо кард ва инак дар даври панҷуми рақобатҳои лигаи якум муқобили яке аз беҳтарин дастаҳои ҷадвал панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ истодагарӣ мекунад. мисли шӯхии маъмул панҷшериҳо ҳамин қадар кӯшиш кардан ба дарвозаи моҳир гол зада натавонистанд. дар даври панҷуми лигаи якуми мамлакат дастаи моҳири ноҳияи ёвон дар варзишгоҳи худ бо тими панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ рақобат намуд. ин вохӯрӣ аз аввал то ба охир яъне бе задани гол ба анҷом расид. дар идомаи қисмати дуюми вохӯрӣ нимуҳофизатгари дастаи меҳмон рақами 7 Ортиқов Мухтор барои дағалона қоидаи бозиро вайрон карданаш аз ҷониби довар бо корди сурх муҷозот шуда майдон ба дар шуд.
ёдовар мешавем ки дастаи моҳири ноҳияи ёвон дар ҷадвал бо касби 1 имтиёз дар зинаи 11-ум қарор дорад. тими панҷшер бошад бо касби 9 имтиёз дар ҷои 5-ум мебошад. бояд гуфт ки бозии ояндаи дастаи моҳир дар сафар бо дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдат рӯзи 6-ум доир мегардад. санаи 5-ум дастаи панҷшер дар хонаи худ динамои шаҳри душанберо қабул менамояд. ҳоло ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум бигӯем мисли қабл аст хато нахоҳем кард. Регар Тадас ва ҳосилоти фархор чун дастаҳои муддаӣ барои чемпионӣ лидерӣ дар ҷадвалро ба касе намедиҳанд. ҳулбугзари сармураббигии Қаноат Латифов ҳамчун ишғолкунандаи мақоми сеюми ҷадвал ба дастаҳои боло даст ба гиребон аст. чӣ гуна гуфтем Равшани Зафаробод ҳамчун даъвогари чемпионӣ ба мавқеи чорум дар чоргонаи ҷадвал худро ҷой кардааст. аз аутсайдерҳо моҳир андак дар муқобили дастаҳои қувватдортар истодагарӣ мекунад ва Исфара мисле ки ҳамчун як дастаи пуркунандаи ҷадвал дар ҳар бозӣ ба шикаст мувоҷеҳ гардида мақоми охири ҷадвалро соҳибӣ дорад. бозие ки дар даври шашум моро интизор ҳастанд марказитаринаш ин рақобати ҳосилоти фархор ва ҳулбуки восеъ аст ки шумораи бештари тамошобинонро нисбат ба бозиҳои дигар ҷамъ хоҳад овард. бозии дастаҳои Равшани Зафаробод ва Регар Тадас низ яке аз асоситарин бозиҳои чемпионат хоҳад буд, чун Равшан маҳз дар ҳамин бозӣ имкон дорад ки мавқеи худро ба таври мусбат тағйир диҳад. панчари румӣ низ дар муқобили Динамои Душанбе қарор мегирад ва яке аз бозиҳои принсипиалӣ низ ба ҳисоб хоҳад рафт. ҳафтаи дигар дар даври шашум вомехӯрем. хайр.